Ассалому алайкум ба ҳама ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Мошини фурӯшӣ. Ман мисли ҳар вақта бо шумо автори ин канал. Дар навори имрӯза мошинҳои фурӯшӣ аз гирду гӯшаи Тоҷикистон аст. Агар шумо низ мошинҳои фурӯшӣ доред, метавонед дар рақамҳои рӯи экран буда танҳо дар WhatsApp равона кунед. Дар навори имрӯза мошинҳое ки дар комментари нависта шудааст ҷойгир намудаем. Тамоман дар навори имрӯза мошинҳои советски нестанд, вале мо барои шумо дар дуюм канали худ як випуски мошинҳои советскиро мондаем. Метавонед тамошо кунед. Баъди ин видео ссилкаш дар комментария ва описания аст. Ҳатман дар омада дар канали дуюми мо обуна шавед ва лайкгузорӣ кунем ин видеоро. хуб, мегзарем ба навори имрӯза бародаро. То охира тамошо кунед. ҳатман дар комментария фикри худро нависед. хуб бародаро, навори имрӯзаро сар мекунем. Бо диққат тамошо кунед то ин ки аз нархҳои мошинҳои дар навори имрӯз буда бохабар шавед. Якум мошини фурӯшӣ Nexi Devo мебошад ки соли барори 6996 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар фахш. нарша бошад 15000 сомон мега, 115000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад мошин. номерош дар рӯи экрана. метавонед бародаро занг занед, маълумоти муфассалтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. хуб бачаҳо, мошини албатта Opel Vectra Betiqa мебошад ки соли барори 6999, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша бошад 39000 сомон мега ки 300000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин 100% вабша камбудӣ надорад, ранги вагон намега мошин. номерош дар рӯи экрана. бародаро метавонед занг занед, маълумоти муфассалтара дарёфт кунед аз худи соҳиби мошин. мошин албатти бачаҳо Opel Vectra Am мебошад ки соли барори 6993, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Конибодон. нарша бошад 12000 сомон мега, 92000 рубли русӣ мешавад. мошин бо савдо ҳам мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳибаш мега вабшаи камбудӣ надорад. метавонед занг занед, маълумоти муфассалтара хизиш гиред. номерош дар рӯи экрана. марҳамат бародаро. мошини албатта бачаҳо Nexi Devo ки соли барори 6996, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 10000 сомон мега ки 76000 рубли русӣ мешавад. хуб, гӯш мекунем соҳиби мошин чӣ мега. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пӯстагӣ надорад. мотор, ходовой коробка ҳама 4 баллон, пачка, асола ҳуҷҷат. салонаш тозака, газ, бензин, чоткаи бад кор мекунад, краскаш на панава. хулоса мошин ранги вагона дасти дед будай тенҷи бад нигош мекарда. маълумот бештара метавонем бародаро занг занед, аз худаш бо гирен. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экрана. хуб бачаҳо, мошини албатти Nexi Devo ки соли барори 6995, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне Хурматёпа. нарша бошад 8000 сомон мега, 61000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин созай камтар аз худ дорад. краска ҳама чизаш 100%. конкретни харидор боша занг занед, бо ягон маслиҳат мекунем. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экрана. метавонед занг занед, маълумоти муфассалтара дастрас кунед. мошини албатти бачаҳо Opel Astra мебошад ки бисёр бародаро чанд рӯз пай ҳам нависта буданд мошина дар комментария. соли барори 6999, объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 30000 сомон мега ки 231000 рубли русӣ мешавад. хуб, соҳиби мошин мега сабаби фурӯхтан пул лозимай, срочная. мошин нозада, краскаш свежа, баллонош 100%. ҳамаш 100% мошина мега элегант вория. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экрана. метавонед занг занед, маълумоти бештара дастрас. хуб бачаҳо, мошин албатта Devo Tico ки бисёр бародаро ҳам дар комментария ҳамун тикочаро хостанд. соли барори 6997, объем мотор
018 сӯзишвориш бензина, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Конибодо. нарша бошад 9000 сомон, мега ки 69000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуб камбудӣ надорад. номераш дар рӯи экрана, метавонед бародаро занг занед, маълумоти бештари муфассала ахшон гиред. хуб бачаҳо, мошини аввати Opel Astra F ки дар кузови универсал соли бароришаш 1997, апион мотор 1.6, сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаш механика, умуман газати дагини 3 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нарша бошад 30000 сомон, мега ки 223000 рубли рӯз мешавад ва мошин камбудӣ надорад, мега ягон айб надорад. 4 баллон нав. марамат бародарон, номерош дар рӯи экрана, занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. мошин бо арзонам мешавад. ва бародарои азиз, хотиррасон мекунем ки дар канали асосимон мо имрӯз видеои випуски полни мошинои советския партофтем ки бисёр бародаро дар комментария нависа буден. марамат бародаро, дар комментарияҳо дар описания мемонам вай канала, дроен тамошо кунед, беҳтарин навора фикротона баъд нависен. видеоам то охира тамошо мекунем. хуб бачаҳо, мошини аввати Opel Astra F ки соли бароришаш 1996, апион мотори 1.6, сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне московский. нарша бошад 33000 сомон, мега 252000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин на панавай вообще камбудӣ надорад. ранги вагона мега мотораш ранги соат кор мекунад. метавонед занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. номерош дар рӯи экрана. хуб бародаро, мошини аввати ВАЗ 2105 ки соли бароришаш 1991, апион мотори 03, яъне карбюратора, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад дар шаҳри Роғун. нарша бошад 4000 сомон, мега ки 30000 рубли русӣ мешавад. бо ягон варианти дигар ҳам дорад бародаро, метавонед занг бизанед, ягон варианти дигарам пешниҳод кунед, розӣ мешавад иншоалло соҳибаш. номерош дар рӯи экрана, марҳамат занг занед, маълумоти бештара гиред. мошини аввати бачаҳо Corolla 1 мебошад ки солаш 1993, апион мотори 1.6, сӯзишвориш газ бензина, коробка передачаш автомата. мошин қарор дорад дар шаҳри Кулоб. нарша бошад 20000 сомон, мега мошин срочно фурӯхта мешавад. баргина мошиншам фурӯшӣ буда бародарон. номерош дар рӯи экрана. бародар равон монкада мебега, метавонед занг бизанед, хайтон вариант пешниҳод кунед. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экрана. хуб бачаҳо, мошини аввати Nexi Devo мебошад ки соли бароришаш 1994, апион мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 12000 сомон, мега ки ба рубли ҳозира 98000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам дорам, метавонед занг бизанед дар номерои Россияш. имо ҳам дорам, номерои Тоҷикистон ҳам дорам бародаро. марҳамат дар рӯи экрана, занг занед, маълумоти муфассалтара аз худи соҳиб мошин бигиред. хуб бачаҳо, мошини аввати Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1993, апион мотори 1.6 дар кузови седана, сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нарша бошад 20000 сомон, мега ки 153000 рубли ҳозира мешавад. мошин бо савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экрана. номерош имо ҳам дорад, метавонед муроҷиат кунед, маълумоти муфассалтара дастрас кунед аз худи соҳиби мошин. хуб бачаҳо, мошини аввати Mercedes-Benz C-класс мебошад ки соли бароришаш 1994, апион мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. нарша бошад 27000 сомон, мега ки 205000 рубли ҳозира мешавад ва бо савдо ҳам мешавад. соҳиби мошин мега ки сабаби фурӯхтан пул дар кораш срочна. метавонед номерош дар рӯи экрана занг занед, маълумоти муфассалтара аз худи соҳиби мошин гиред. ва бародарои азиз,
инчунин фаромӯш намекунем дар канали мо ҳатман обуна мешем, лайкҳои бобогиро меҷиқем. Дар канали асосии мо ки як дуфтига хотиррасон мекунем ки видеои нав биромад, ҳами бега випуски мошинои советскии арзон. Марҳамат бародаро, дар описанияҳо дар комментария мемонам, ҳатман дуроен хабар гирен, тамошо кунен, аниқ шумода мағқул мешавад. Дар инҷо бародаро навори мо ба поён мерасад. Хайр бародаро, то навори оянда зиндаву сарбаланд бошед.